салому дуруд муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доред, хоҳиш месозам ҳар яктатон худатонро эҳтиёт созед. Боз имрӯз 26 марти соли 2024 аъзои як оила дастгир карда шуд. гӯё дар амалиёти террористӣ низ инҳо даст доштанд. сиёсатмадори маъруфи рус Максим Шевченко чунин ибрози назар дар рӯзноманигорон дошт ки шаҳрвандони тоҷик, яъне он 4 нафаре ки дар ин теракт иштирок карданд, гӯё чизе истеъмол карданд. ва дигар сиёсатмадори рус чунин иброз дошт ки пишаки ман нисбат ба ин ҳодида ақлаш бештар аст. ман гумон мекунам ки таги коса нимкосае вуҷуд дорад. то ин дараҷа омада расидани инсоният ғайриимкон аст. ғайр аз ин суде ки баргузор гардид, шаҳрвандони тоҷике ки дар чунин амалиёт гумонбар дониста мешуданд, масъулиятро низ ба гардан гирифтанд. хоҳиш месозам ҳар куҷое ки муҳоҷирон бошед, беҳудаву баҳуда ба ҳар канору кӯчаи шаҳри Москав нагузоред, зеро вазъият муташанниж мебошад. ин акси мошине ки мебинед, гӯё дар амалиёти террористӣ иштирок кардааст ва ин нафарҳое ки бо террор даст заданд, инҳоро ба маркази консертӣ оварда ва аз ин ҷо барои гирехтани онҳо мусоидат кардааст ва ин охирин мошини фурӯхташуда ба террористон мебошад гӯё. ва додгоҳи ҳамин шаҳри Москав низ боз ин падари 62 сола ва фарзандҳонашро имрӯз ба ҳукми додгоҳ қабул карда, ин Исмоновҳо аз ҳукми додгоҳ даст кашидан гунаҳгор нест. вале додгоҳ ин чизро ба инобат нагирифта, гӯё дар амалиёти террористӣ қарор доштаен гуфта, падари 62 сола ва ҳамроҳи фарзандонашро аксеро ки мебинед сокини шаҳрванди Қирғизистон аст, Алишери 30 сола аст. ӯ гӯё иҷора додааст барои террористон. вале Алишер ин амалиётро маҳкум месозад. мегӯяд ман дарак надоштам ки инҳо ба амалиёти террористӣ машғул мешаванд.